охири ҳафтаи ҷорӣ мавсими сиюми чемпионати Тоҷикистон дар байни дастаҳои Лигаи Олӣ оғоз мешавад. ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар барои иштирок дар чемпионати Осиё эълон шуд. Фардо мусобиқаи Гранд Слам Анталия оғоз мешавад. Ин ва дигар хабарҳои ҷолиби рӯз дар бахши суратгузориши мо. шурӯъ аз 6 то 9 апрели соли равон дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон чемпионати Осиё оид ба ҷудо доир мегардад. эҳтимол аст дар ин мусобиқаи сатҳи баланд 11 тан аз ҷудочии кишвари мо низ ширкат варзад. ҳайати Тоҷикистон барои иштирок дар чемпионати Осиёи Уқёнусия чунин аст. дар миёни Бонувон Шукрона Қарчиева, Аҳлия Муъминова ва Фазилат Гулбоева, миёни мардон бошад Шаҳбоз Саидаброров, Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Ҳақназар Назаров, Комроншоҳи Уступирён, Ҷаҳонгир Маҷидов, Темур Раҳимов ва Хуршед Маҷидов. дар қатори варзишгарон ҳамзамон довари дараҷаи байналмилалӣ Рамзи Шамиров низ Тоҷикистонро дар қаҳрамонии Осиё муаррифӣ хоҳад кард. нимаи дуюми 31 март маросими қуръакашии мусобиқаи Анталия Гранд Слам 2021 баргузор гардид ки рақибони ҷудочиёни тоҷик муайян карда шуданд. Шаҳбоз Саидаброров дар вазни 60 кг дар рӯзи аввали мусобиқа рақобатро аз даври дуюм муқобили ҷудокори мизбон Салеҳ Илдиз оғоз мекунад. Комроншоҳи Уступирён дар рӯзи охири рақобатҳо дар вазни 90 кг дар даври аввал бо варзишгари Австрия Адам Борчашвили майдондорӣ хоҳад кард. Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 кг дар даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Лука Кунзаба аз Руминия ва Эней Маринич аз Словения рақобат хоҳад кард. 4 апрел чемпионати Тоҷикистон 2021 байни дастаҳои Лигаи Олӣ оғоз мешавад. 30-мин чемпионати кишвар дар 3 давр баргузор мешавад ва дар он 10 даста иштирок меварзанд. дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 8 аз намуди ҷаҳиш дар батут ва акробатикаи варзишӣ бахшида ба таҷдиди ҷашни Наврӯзи байналмилалии мусобиқаи дохили мактабӣ баргузор гардид. дар мусобиқа дастпарварони муассисаи мазкур фаъолона ширкат варзида маҳорати худро нишон доданд. дар майдончаи варзишии маҳаллаи ҳосилоти ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе байни наврасону ҷавонони шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳия мусобиқа аз рӯи гӯштини миллӣ гузаронида шуд. дар чорабинии мазкур зиёда аз 350 нафар ҷавонону наврасон иштирок намуда ғолибон ҷоизадорон бо тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. ҳамлагари Бавария ва мунтахаби Полша Роберт Левандовски дар баробари бозии марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 бо якачини Англия инчунин дар ду дидори даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо низ бар муқобили Пари Сен-Ҷермен вориди майдон нахоҳад шуд. ёдовар мешавем ки Левандовски дар дақиқаи 63-юми бозии даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 бо мунтахаби Андора лағ бардошт.